Короче, гапорамон браҷон гӯш кӯ я чӣ пурсам. Ҳамин доми хид монда як духтараки чашм сиёҳак омадаги яй случайна намешносиш, номша намедонӣ чи ай? Мадина буд ба фикрам. Мадина? Ай беки нахдиш пуромад. Баъд занг месам давай. Ба кӯча мерави ба ҷон накрута, ба кӯча мегзари ба ҷон накрута, ки дил ма бурдаи бовар кидихта, ки дил ма бурдаи бовар кидихта. Рӯи моли сари ту ҳазор гул дора, рӯи моли сари ту ҳазор гул дора. Ошиқат шидим лихта кишти бобода, ошиқат шидим лихта кишти бобода. Мадина ҷони мани, ороми ҷони мани, Мадина ҷони мани, моҳи тобони мани. Бо ман бимонӣ дӯстат медорам, бо ман бимонӣ дӯстат медорам. Дар таги доми ту ай шаб то сар, ту дихта ай ҳолам надори хабар, чӣ ба ту ай ҳолам надори хабар. Ба нозу хандаот бурдай дили ма, ба нозу хандаот бурдай иши ма. Бихоҳӣ нахоҳӣ мешай ту ай ма, мехоҳӣ намехоҳӣ мешай арӯси ма. Мадина ҷони мани, ороми ҷони мани, Мадина ҷони мани, моҳи тобони мани. Бо ман бимонӣ дӯстат медорам, бо ман бимонӣ дӯстат медорам. Мадина ҷони мани, моҳи тобони мани. Бо ман бимонӣ дӯстат медорам, бо ман бимонӣ дӯстат медорам.